давоми хониши бадеии романи вафо. боби 17. яке аз рӯзҳои тафсуни аввали август занону мардон ва писарону духтарони ҷӯйборӣ дар сояи беде ки дар лаби ҷӯи калон қад кашида буд гурӯҳ гурӯҳ шуда менишастанд. дар мобайни онҳо зебӣ ки ду миллаи мӯяшро аз болои сарбандаш печонида буду дар тан куртаи парчагули рангпаридае дошт, бо овози баланд рӯзнома мехонд. занону духтарон, писарбачагон ва мардон ки дар ҳар ҷо давра гирифта нону чой мехӯрданд ба рӯзномахонии вай бодиққат гӯш медоданд. сипоҳи мо дар Дон ҷангҳои шиддатноке хунрез кардаанд. ба душман муяссар шуд ки ба ивази талафоти бузурги қувваи зинда ва техникааш дар баъзе қитъаҳо пеш равад. аскарҳои мо дар ин ҷангҳо мардонагӣ, устуворӣ, қаҳрамонӣ нишон дода чандин бор ҳамлаҳои шиддатноки душманро зада дафъ карданд. худо медонад ба сафараки ман чӣ шуда бошад. баробари хомӯш шудани Зебӣ бо ҳасрат гуфт Умрихола. хоҳар, бо ин хел хаёлҳои беҳуда дилатонро зиқ накунед, гуфт аммаи Зебӣ биби Зайнаб. чӣ кор кунам? ҷавоб дод Умрихола бо нӯги остинаш оби чашмашро пок карда. дар паҳлӯятон ки нест, шайтони гурсӯхта касро ба ҳар хаёл мебарад. ба шумо нагуфта будам ки гап сар кард Юнус бобо ки вай домани ҷомаи кориашро ба миёнбандаш хаста, сина бараҳна, ба сараш аз болои тоқӣ якабандашро саллавор печонида менишаст. одами мусалмон ба роҳи шайтон набояд дарояд. шумо бошед боз ба роҳи вай даромада ким чӣ хаёлҳо мекунед. охир дар ҳар 3-4 рӯз хату хабараш меомад. аз бӯзе ки ҷангҳои сахт сар шуданд, аз бачаякам ҳеҷ дараке нест, ҷавоб дод Умрихола сарашро ғамгинонона поён фароварда. хату хабар ба шумо аз Сталинобод намеояд ки имрӯз нависанду пагоҳ ба дастатон расад. аз ҳазорҳо фарсанг дурӣ аз майдони ҷанг меояд. охир эҳтимол вақти хатнависӣ набудагист. бечора Мирбадалро бинед, 1 моҳ зиёд шуд ки аз Мамараҷаб хат намегирад, лекин ҳеҷ ноумед намешавад, гуфт Юнус бобо ки дар тасви офтоб ангишт бар ин сиёҳ шуда лабони ғафсаш торс торс кафида буданд. ҳамин вақт аз дур, аз байни ниҳолҳои пахтаи нимқадди одам сар бардошта, ҳодикӯсаи савора ба чашм намудор шуд. ана хат нест гуфтетон, худи ҳодиамак ҳам омада монданд, гуфт кадом як мактаббача ки дар паҳлӯи Зебӣ нишаста буд. ҳа, ана олам гулистон, кани оча, хезед шодиёнаро тайёр кунед, набошад хатро додан намемонем. гӯён шӯхӣ кард Юнус бобо. як шодиёна не, 100 шодиёна гиред додар, гуфт Умрихола бо бетоқатӣ. чизе ки гӯетон тоҷи сар, коре карда хабари саломатиаш расад, шуд. ҳама ба тарафи ҳодӣ хаткашон рӯ гардониданд. якта сангпушт бар ин қадамонии ҷирани лоғар ҳамаро бетоқат мекард. махсусан Зебӣ худ ба худ огашти аспи хаткашонро бинед, то вай ин ҷо омадан офтоб заминро як чарх мезанад, гӯён бетоқат мешуд. барои Зебӣ ҳам мактуби сафар дар ин рӯзҳо аз ҳама чиз қиматтар ва азизтар буд. модари сафар метавонист ба ягон кас ҳасрат кунаду олами дилашро холӣ намояд. аммо барои Зебӣ бошад, бо ягон кас дарду ҳасрат кардан мушкил буд, шарм мекард. Юнус бобо ҳам аз қадамонии аспи ҳодикӯса дилтанг шуду бо чоруқи серямоқаш шип пой монда ба пешвози хаткашон рафта, аз дуртар ба вай гуфт: бо ин аэропланатон худо накарда
ба ҳаҷ рафтанӣ шавед, дар роҳ ба шумо умри 3 кас ҳам кифоя намекунад. ҳодибой, шакар бадаҳанатон, шумо напурсед, ман нагӯям саркор. Ҷилавашро саҳл холӣ кунед, рост ба қошғар мебарад. гӯён ҳодикӯса ба банди 3-4 тугундори нухтаи асп ишора кард. онҳо хандакунон мулоқот карданд. баъд ҳодибой пахтазорро нишон дода гуфт: саркор, буҷулатон олчӣ, план ҳам худо хоҳад бегап аз 100% мегузарад. охир ин падарраҳматро намебинед? ҷавоб дод Юнус бобо, аъзоёни бригадаи худро нишон дода, ки аксарияташон занону 5-6 одамони солхӯрда буда, ба таки бед дамгирии пешин баромада менишастанд. меҳнатдӯстҳо ҳар як ниҳолро кӯдак бар ин парвариш карда, шабу рӯз аз сараш он сутар намераванд. ранҷ бурдӣ, ганҷ бурдӣ гуфтаанд. кирои меҳнати кардаатон шудааст. шакар ба даҳонатон. офарин, саркор, таъриф кард ҳодикӯса. дар қамчинии дасти корӣ ҳамин қадар кардед, ҳукуматам як чиз нагуфта намемонад. ҳодикӯса аз асп фар омаду ҳамроҳи Юнусбобо ба сӯи колхозчиён роҳ гирифт. раис наменамоянд? Юнусбобо ба сари кори дигар бригада рафтани раисро хабар доду ҳодӣ хаткашонро ба як пиёла чой даъват кард. баъди бо ҳама пурсупос кардан, ҳодикӯса аз сумкаи хаткашониаш як даста мактуб бароварда, аз байнаш 3-4 тои онҳоро ҷудо карда гирифт. манаин ба шумо очаи сафар. гӯён вай аввал ба Умрихола як мактубро дароз кард. раҳмат, додарҷон, илоҳо барака ёбед. чанд рӯз боз дилакам бетоқат шуда, ҷойи нишастан намеёфтам. гӯён аз дасти хаткашон мактубро гирифт. шакар ба даҳонатон. манаин ба шумо, муаллима, гуфт боз хаткашон ба вай мактубро дода. азафташ мирбадал дар ин ҷо нестанд. ба он кас ҳам як хат ҳаст. чанд рӯз боз аз хатпурсӣ гӯшу майнаамро хӯрда буданд. 2 хат ба раис. хуб, ба он кас худам меспорам. акнун, муаллима, ҳозир ба шумо рӯзномаҳои мактабро медиҳам. то ҳодикӯса аз халтааш рӯзномаҳоро гирифтан, Зеби суроғаи мактуби худаш ва баъд аз они Умрихоларо аз чашм гузаронида, авзоаш беҷо шуд. вай ҳар дафъа бар ин зуд ба кушода хондани мактубҳо майл накарда, ҳайрон монд. аз ин аҳволи рӯҳии Зеби аввал Юнусбобо ва баъд дигарон, ки ба шунидани мазмуни мактубҳо мунтазир буданд, пай бурданд. тезтар кушода хонед, духтарам, гуфт модари Сафар. тоқатам тоқ шуд. Зеби бошад барои ҳарчи дертар хондан додани мактубе, ки тамоман аз дигар кас омада буд, баҳона меҷуст. хайр, камтар истед, аз ин кас рӯзномаҳоро гирам, ҷавоб дод Зеби ба наздиктари хаткашон рафта. обо, ҳамон рӯзномаатонро ҳеҷ кас гирифта намегурезад ку, гуфт Умрихола бадқаҳрона. ё аз ҳоло хати Сафарро хондан ба шумо малол омад. майлаш, ба худам гардонда диҳед, ягонтаи ман ин писарчаҳо хонда медиҳанд. Умрихола мактубро аз дасти Зеби бо қаҳр кашида гирифту ба дасти ҷавонписаре, ки дар паҳлӯи Зеби меистод, дод. ма Шокирҷон, писарам, худат хон. худаш нест, қадраш ҳам нест, мегӯянд рост аст. Шокирҷон талабаи синфи 5-уми мактаби деҳа, дар назди муаллима ва мудири худ ҳурмату одобро ба ҷо оварданӣ шуда, хатро кушоду лекин русӣ навишта шудааст, ман хондан наметавонам, гӯён баҳона кард. Умрихола боз бадтар дар изтироб монда, оташин шуд. чаро русӣ будааст? дурусттар нигоҳ кун, ақаллан номашро хон. номашам Кимчихел русӣ. Мухин, ҳамин хел. дар ин мобайн Юнусбобо ба пеши Шокирҷон омада, ба мактуб як назар андохту сонии худи Зебиро ҷеғ зад. гир, духтарам, ба ин хел хатҳо
ғайр аз чашмони худат аз они дигар кас намегузарад. зеби ҳам ба парешонхаёлӣ мактубро гирифта чашм давонду баъд мазмунашро гуфта дод. ба модари азизи рафиқи ҳамярақамон Одинаев навишта шуда буд дар мактуб: ба шумо ин мактубро фармондеҳи ротаи Сафар Одинаев, яке аз бародарони наздику содиқи вай, лейтенант Осмухин, роҳбари сиёсии рота Ванюшин менависанд. албатта аз мо пештар худи писаратон сиҳат шуда дар бораи саргузашташ мукаммал навиштагист. аммо мо то ҳоло, яъне аз он рӯзе ки вай сахт захмдор шуд, ба госпитал фиристода шуда буд, аз ӯ ҳеҷ хату хабар надорем. эҳтимол суроғҳои моро фаромӯш карда бошад. мо ва ҳамаи рафиқони ҷангии вай барои он ки ӯ баҳодорона ҷангида, фармони фармондеҳиро ба таври аъло ба ҷо овард ва мувофиқи талаби қасами ҳарбӣ ҷонбозии лоиқи таҳсин нишон дод, ӯро ҳар вақт ба хотир оварда офарин мехонем ва ба шумо, ба модаре ки чунин фарзандро тарбия карда ба камол расонидаед, садҳо бор ташаккур мегӯем. модари меҳрубон, агар ба шумо мушкил набошад, илтимос мекунем ки суроғаи бемористон ё қисми нави писаратон Сафар Одинаевро ба мо навишта фиристед, то ки мо ҳам ба ӯ мукотиба барқарор карда ҳолу аҳволи ҳамдигарро фаҳмем. ҳамаамон мунтазирем ки вай боз ба ротаи мо бармегардад. мактубҳое ки баъд аз захмдор шудани вай шумо ва рафиқони дигар навишта буданд, дар дастамон нигоҳ дошта мешавад. ҳар гоҳ ки сафар ба рота ояд, ба дасти худаш меспорем. аз мо ба бобо ва муаллимаи мактаб, раиси колхоз ва ба колхозчиён саломи гарм расонед. ба шумо саломатию хушбахтӣ орзумандем ва ҷавоби мактубро мунтазирем. лейтенант Осмухин, роҳбари сиёсӣ Ванюшин, 10 июли соли 1942. модари Сафар ларзида, ранги рӯяш парида беҳуш шуд. Юнусбобо ҳам ба изтиробу ҳаяҷон афтод, вале зур мезад ки дар пеши модар ин вазъияти худро маълум накунад. зеби бошад, парешон ва маъюс чӣ гуфтанашро намедонист. дигарон ҳам аз ин мактуб дар ҳайрат буданд. ана хабари нохуш додар, гӯён умри хола оби чашм мерехт. чанд рӯз чашми чапам парида, дилам бесаранҷом шуданаш ҳам бегап набудааст. худоё худовандо, чӣ гуноҳе азим карда будам, ки ба сарам ин қадар рӯзи сахтро овард. юнусбобо аз бемаҳал шуру ғавғо бардоштани модари Сафар оташин шуда ба гап даромад. ҳоло дар ҳеҷ ҷо ҳеҷ гап нею нолаю фарёдатон аз азодорҳо ҳам бадтар, хоҳар. додарҷон, агар вай сиҳат саломат мешуд, то ҳол як порча хат навишта модари сарсахташро хотирҷамъ мекард. юнусбобо дар дилаш ин гапри умрихоларо тасдиқ мекарду, вале боз алами ӯро писанд кардан намехост. охир оча, шумо занаки бефаҳм нестед. ин гапи роҳи дур, сабр кунед, ин су он суро пурсида кофтуков мекунем. наход дар ягон ҷо ному нишонаш набошад. ҳа, шакар ба даҳонатон, рост. ба гап ҳамроҳ шуд Ҳодикуса ва ӯ ба расидани ин хел хату хабар худашро ҳам айбдор дониста нотинҷ мешуд. ман ба қишлоқи ҳамсоя баъд аз 4 моҳ дар бораи зинда будани додари як кас хат оварда будам. ин хел дар вақташ нарафтан, наомадан, баъзан дар худи майдони ҷанг гум шуда мондани хатҳои одамон рӯй дода меистад. барои ин баъзан аз ҳамкасбҳои мо хаткашонҳо домангир шавед ҳам меарзад. хусусан кори хаткашонӣ майдони ҷанг ҳазл не. ҷавонбозӣ гӯед ҳам кам. эҳтимол хати писари шумо ҳам ҳамин хел дар ягон ҷо хато хӯрда мондагист, оча. сабр карда
умеду боварии некро аз даст надиҳед. ин гуфтаҳои сидқидилонаи ҳодикӯса на ба як модари сафар, ба дигарон ҳам маъқул афтода, ҳама гапи ӯро тасдиқкунон Умрихоларо тасаллӣ медоданд. бо вуҷуди ҳамин, Юнус бобо оҳиста аз Зебӣ санаи мактуби охирини сафарро пурсид. Зебӣ тахминан рӯзҳои аввали июнро гуфт. баъд Умрихола дар ҳол аз кӣ будани мактуби дуюмро пурсид. Зебӣ ҷавоби дурӯғ гуфтанро муносиб надид ва дар баробари ҳамин дар пеши дигарон номбар кардани соҳиби он мактубро ҳам ҳеҷ намехост. ин ҳам аз ҷураҳои муаллим. ба хаташ нигоҳам накардаам, ҷавоб дод Зебӣ, чӣ гуфтанашро надониста. канӣ бинед аз кӣ будааст, чӣ навиштааст? боз модари сафар ба паҳлӯи Зебӣ омада ӯро танг мекард. Зебӣ дар назди модар мактубро кушод. мактуб хеле дароз навишта шуда буд. Зебӣ зуд ба ин ва он саҳифаи мактуб чашм давонду, ин ҳам ҳамон бар ин суроғаи муаллимро мепурсад, гуфта монд. модари сафар бошад, Зебиро ба ҳолу ҷонаш намонда, мазмун ва соҳиби мактубро саҳеҳтар фаҳмиданӣ мешуд. Кӣ мепурсад, номаш ҳаст ё не? ҳозир дигарҳо ба кор хезанд, гуфт оҳиста ба гӯши модар Зебӣ. баъд ба худатону Юнус бобо хонда медиҳам. Юнус бобо зуд аз матлаби Зебӣ пай бурда, ҳамаро ба кор даъват кард. баъд аз ба кор рафтани аъзоёни бригадаи Юнус бобо, ҳодикӯса ҳам ҷойи раис рафтаро пурсида ба тулфораш савор шуд. пас аз он ки дар зери сояи дарахти бед Умрихола, Юнус бобо ва Зебӣ танҳо монданд, Зебӣ мактубро кушода аз мазмуни он бехабар, ин хати Мамараҷаб гуфту диққати ҳардуи онҳоро ба худ ҷалб кард. муаллимаи муҳтарам, аввало ба шумо саломи беғараз ва софдилонаи аскарӣ мерасонам. албатта баробари расидани ин мактуб дар ҳол ба пеши назари шумо ҳамон Мамараҷабе намоён мешавад, ки як вақтҳо ба қаҳру ғазабатон гирифтор шуда буд. лекин хоҳишмандам дар вақти хондани ин хат Мамараҷаби аввалҳо аз дунё бехабарро фикр накунед. Мамараҷаби дар майдони ҷанг чашмаш кушода шуда, ҷураи наздики сафарро ба пеши назар оред. ман то ин вақт сафед чию сиёҳ чӣ фарқ накарда гашта будаам. ҳатто саҳл монда будааст, ки бо касофати як хел маслиҳатчиҳо худам ба худам чоҳ канам. кани акнун ҳозир ҳамон маслиҳатчӣ дар пешам бошаду барои маро ҳамин қадар ба роҳи торик андохтанаш қасос гирам. муаллима, мехостам ҳамин хатро аввал ба сафар, ки то ҳол аз вай ноҳақ домангир шуда гашта будам, нишон диҳам. чунки ман дар назди вай гунаҳгори калон буда, то ба қарибӣ ӯро душмани худ медонистам. лекин вай ҳам ба госпитал рафтааст. баъд хостам, ки ба шумо ба воситаи шумо ва тамоми роҳбарони колхозамон гуноҳҳои худамро гӯяму узр пурсам. айби якумам ҳамин, ки вақте одамҳо дар ғаму ғуссаи ба ҷанг фиристодани писару додарони худ буданд, ман боз бе ҳеҷ андешаю мулоҳиза дуюмин бор ба сари шумо хостгор фиристодам. дар ҳамин ҷои мактуб Юнус бобо ва Умрихола ба қиёфаи Зебӣ нигоҳ карда монданд. Зебӣ аз шарм ба куҷо панаҳ кардани рӯи оташгирифтаашро надониста, хатро тез-тез мехонд. айби дуюмам ҳамин, ки ман хонадоршавиро аз хизмати ҳарбӣ афзалтар шумурдам. айби сеюмам ҳамин буд, ки сафари беғараз ва худи шуморо баъд аз барор нагирифтани матлабҳоям рақибу душман медонистам. айби аз ҳама сахттар он бошад, ҳамаи ақлу ихтиёрамро ба дасти амаки сиёҳдилам супурда, бо маслиҳати вай аз қонуну талабҳо рӯ гардонида,
бо худамро маъюб кардан аз хизмати ҳарбӣ монданӣ шудам. ана ҳамин гуноҳҳоро ман куркурона бо маслиҳати амакам кардам. хуб шуд, ки хизмати аскарӣ маро аз вай ҷудо карду ақлу ҳушамро ба ҷояш овард. агар насиб бошад, як рӯз не як рӯз ҳамон марди фитнаангези маккорро, ки мехост маро ба бадбахтиҳо гирифтор кунад, бо дасти худам ҷазо медиҳам. муаллима, шуморо хоҳарам гӯям, хафа нашавед. албатта суроғаи нави сафарро фиристонед ва агар хат нависед, ҳамаи гуфтаҳои маро ба вай нависед. нависед, ки Мамараҷаб Юсуфов, ҷанговари отделенияи Сафар Одинаев, дар госпитал табобат меёбад. аз рӯи гуфтаи духтурҳо, ҳозир пои ростам 3 сантиметр кӯтоҳ аст. намедонам охираш чӣ мешавад. аз ман ба модари Сафар, Умри хола, ба Юнус бобо, ба раис ва Одилака салом расонед. бо саломи аскарӣ, Мамараҷаб. 12 июли соли 1942. зеби мактубро хонда шуда буд, ки ҳар сеашон як нафас хомӯш ба ҳамдигар нигоҳ карда гирифтанд. чунон ки дарди кампир ғуза мегӯянд, модари Сафар аз ин мактуби Мамараҷаб боз ба таври худ хулосаҳои дигар бароварда, ҳасратомез оҳ кашида гуфт: бечора фарзандам ҳамин қадар бетоле будааст, ки дар болои сараш ақаллан ягон ҷуръаашам набудааст. ана акнун, гуфт Юнус бобо, боз ба ҷӯш омад. деҳ куҷою дарахтон куҷо? мардак дар чӣ хаёлу шумо дар чӣ хаёл? дарди ҳар кас дар дили худаш додар, гуфт Умри хола. писари шумо мешуд, шумо ҳам аз ман бадтар бетоқатӣ мекардед. ин таънаи тунду тезе, ки Умри хола ҳамин қадар вақт ин ҷониб аввалин бор изҳор кард, ба Юнус бобо бисёр сахт расид. авзои ӯ дарҳол беҷо шуда, аввал рангаш париду баъд тамоми аъзои баданаш кӯра бар ин сӯхт. зеби аз ин вазъияти бобо пай бурда, ба ӯ чашмак занон, шумо вазнин шавед, гуфтагӣ бар ин шуд. хайр, гуфт ҷаҳли худро зер карда Юнус бобо. то ҳамин вақт меҳри нисбат ба Сафар доштаи маро шумо надониста бошед. аввалаш худо, дуюмаш худи писаратон хуб медонад. одами меҳрдошта аз ҳама пештар ҷангравии ӯро тарафдорӣ намекард, гуфт Умри хола, бадтар бо сӯзу гудоз гап зада. холаҷон, ва шумо чӣ шуд? гуфт Зеби, аз гапҳои беҷои Умри хола бесаришта шуда. нахот ба шаъни бобо ҳамин хел гапҳоро раво донед. ба Юнус бобо сухани ноҳаққи охирини Умри хола ончунон сахт таъсир кард, ки беихтиёр дар милки чашмони вай ашк ҳалқа зад. хоҳар, то ҳамин сину сол расида, аз ҳеҷ кас ин қадар таънаю ҳақорати сахт нашунида будам. илоҳи писаратон сиҳату саломат баргашта биёяду ҳамаи таънаю буҳтонҳои ноҳаққатон дар рӯи худатон монад. ҳозир аз дасти ман дигар ҳеҷ чиз намеояд. сиҳат бошад, ҳоҷати ин гапҳо ҳам намебуд, гуфт Умри хола. ҳеҷ кадом модар шумо бар ин аз аҷал пештар фотиҳа намехондагист, илова кард Юнус бобо, аз ҷояш хеста ва ба Зеби нигоҳ карда гуфт: духтарам, худи ҳамин рӯз дарак карда аризаю хат навист, зоро ки ягон хабари нек расида монад. хуш, баъди кор рафта ҳатман менависам, гуфт Зеби. майлаш, ҳозир равӣ ҳам мешавад, корро худамон ҳам мекунем. худаш ҳам наздик 1 гектар замини калан накарда монду халос. модарро ҳам ҳамроҳ гирифта бар. ҳозир ба назари ин кас кор ҳам наменамояд, гуфт бобо. чаро кор ба назарам наменамудааст? эътироз кард Умри хола аз ҷояш бархоста. акнун аз ҳамин кори ба хотири писарам дар қатори мардум сар кардаам ҳам рӯ гардонида, таънаи дигарҳоро шунавам.
ихтиёратон ҷавоб гардонид бобо. зебӣ аз ин сухан ва рафтори Умрихола ҳам мамнун мешуд ва ҳам ба чеҳраи ғамгин ва чашмони ашколуди вай бо тааҷҷуб нигоҳ карда меистод. баъд ҳар се ҷудо шуда рафтанд. бобо ба сари звенои мардон, Умрихола ба сари звенои занон, Зебӣ бошад ба тарафи қишлоқ. зебӣ хаёлпарешон чӣ хел қадамонии худро надониста лаблаби ҷӯйборе ки аз он ба пахтазор шилдир об ҷорӣ мешуд ба тарафи деҳа мерафт. хасу хошоке ки аз тасфи офтоби саратон забзард хушк шуда буд, аз зери маҳсии кӯҳнаи кории чокҳояш кандаи Зебӣ ба кафи пои ӯ мехалиданд. аммо фироқи ёр ва бедарак шудани вай ҳар гуна гумонҳои бад ба дили ӯ аз ин хору хасҳо ҳам зиёдтар неш мезаданд. зебӣ ҳарчанд ин хаёлҳоро аз сар дур карданӣ шуда, фикри худро ба дигар чизҳо банд карданӣ бошад ҳам, вале боз кадом як қуввае ҳамаи ҳушу хаёли ӯро ба сӯи ҷабҳа ва бемористон ба сафар мекашид. вай бо ҳамин парешонӣ қариб роҳро нисф карда буд ки аз пайроҳа ба ногоҳ касе дар масофаи 5-6 қадам аз рӯ барои ӯ баромада хомӯш рост истод. зебӣ аз ин ҳодисаи ногаҳонӣ як қад парида беихтиёр як қадам ба қафо гузошту дар ҷояш шах шуда монд. чашмони ҳаросидаи ӯ ба он шахс духта шуда бошанд ҳам кӣ буданд ва аз куҷо пайдо шудани онро надониста монд. дили бе ин ҳам дардманди вай чунон беқарор мезад ки нафасгириаш душвор мешуд. баъд аз он ки дар ҳамин вазъият хомӯш истод, шахси рӯбарӯ бо овози мулоими ларзон гуфт: салом, муаллима. баъд аз ин саломи вай, Зебӣ ба зур тарсу ваҳми худро каме фурӯ нишон дода ба он шахс боз дурусттар чашм дӯхт. рӯ ба рӯи Зебӣ ҷавонмарди лоғарандоми рангаш зардчатоби, дар танаш либоси хоки ранг, дар по мӯзаи аскарӣ, дар сар пилотка, дар як тарафи китфаш кӯлбор, дар як дасташ болопӯши аскарӣ рост меистод. вай гоҳ табассум мекард, гоҳ аз ҳаросон мондани Зебӣ дар ҳайрат афтода қиёфаи ҷиддӣ мегирифт. вақте ки Зебӣ он шахсро сар то по аз назар гузаронид, дар охир чашмони вай ба нишоне ки дар сари синааш аз шӯълаи офтоб ҷилӯ медод афтод. пас аз ҳамин ҳам Зебӣ хомӯш монда чӣ гуфтанашро намедонист. нашинохтед? пурсид боз он шахс ва илова кард: албатта намешиносед. дар ин моҳҳои ғоиб буданам фақат афту андомам не, балки гашту рафторам ҳам бояд дигар шуда бошад. Зебӣ боз ҳам нашинохт. наход ҳоло ҳам маро чашми дидан надоред, муаллима. Лангида ду-се қадам пештар омад он шахс. Зебӣ баробари пештар омадани вай боз бо ҳарос худро ба қафо кашиданӣ шуд. аммо дар пеши чашмони ӯ то рафт аёнтар гаштани кӣ будани он шахс ӯро аз қафонишинӣ боздоштанд. дар пеши вай ҷияни Мирбадал Мамараҷаб меистод. дар ҳол ба хотири Зебӣ мактуби навакак ба даст расидаи Мамараҷаб ба гуноҳҳои худ иқрор гашта, ба сафар дӯсти наздик шудани вай омаданд ва ӯ акнун худро ба даст гирифта, аввал ба сари синааш ду-се бор туф-туф карда монду аз рафтори худ ҳиҷолатманд шуда гуфт: аз они худӣ кӯ? ба нохост дида кӣ буданатро надонистам. Салом, котиб. Мондаҳо саломат омадед. Аз куҷо? пурсид Зебӣ. Мамараҷаб баъд аз пурсупоси Зебӣ хушҳол шуда табассумомез ҷавоб дод: аз госпитал ба рухсатӣ баромадед? боз пурсид Зебӣ.
тамоман ҷавоб доданд. Пои ростам камтар кӯтоҳ шуда монд. зебӣ бо афсӯс дилдорӣ дод. хайр, ҳеҷ воқеа не. ҷонатон саломат мондааст. ҳаминаш давлати калон. баъд ба унвони сафар ишора карда гуфт: кошки дигарон ҳам шумо бар ин саломат даромада меомаданд. аз муаллим хату хабар ҳаст? аз маънои сухани охирини ӯ пай бурда пурсид Мамараҷаб аз Зебӣ. оё шумо аз ҳамон тарафҳо дарак накардед? ба полкашон хат карда будам. ба госпитал фиристодан, ҷавоб дод Мамараҷаб сарашро поён фароварда. зебӣ ки то ҳол аз Мамараҷаб ягон хабари нави хуш умед дошт, аз парешонҳол ҷавоб додани вай бештар маъюс шуда бо овози аламнок гуфт: ба мо ҳам ҳеҷ хабаре нест. аз госпитал ҳам? пурсид Мамараҷаб бо кадом як хавотирии ботинӣ. саволи аз госпитал ҳам якбора ба дили Зебӣ ваҳм андохт. вай эзоҳи Мамараҷабро гӯш накарда ба изтироб афтода пурсид: аз госпитал чӣ менавиштанд? Не, ман мехостам донам, ки худи ӯ аз госпитал хат нанавиштааст. ба сухан маънои дигар дод Мамараҷаб. ҳатто фармондеҳи ротааш ҳам дар куҷо будани муаллимро пурсида мактуб навиштааст. Мамараҷаб пас аз ин хабари нави Зебӣ чизе нагуфта хомӯш монд. дар госпитал ягон шанбе набуд, ки ӯро хоб набинам, гуфт Мамараҷаб баъд аз каме хомӯшӣ. чӣ хоб медидед? пурсид Зебӣ. дар хобам гӯё ба ҷӯйбор омада бошад ва пешвози вай тӯю тамошоҳо дода бошанд. коре карда тӯю тамошои хуб азои бедорӣ нашавад. хоби мард рост мебарояд мегӯянд. эҳтимол вай ҳам пагоҳ бегоҳ ба ногоҳ омада монад, муаллима. бо дилдорӣ ва самимият гуфт Мамараҷаб. бо мулоҳизаи он ки гуфтаи Мамараҷаб эҳтимол рост барояд, Зебӣ аввалин бор дар назди вай бо чеҳраи кушод як кунҷи муҳаббати нисбат ба сафар доштаашро ошкор карда гуфт: набошад худро ин қадар азизу ширин карда, коми дар ин ҷо будагонро талх кардани он кас ба чӣ мақсад бошад? вай ҳам нозбардори худро медонад, муаллима. бо як ҳасад гуфт Мамараҷаб. нисбат ба модаре ки умраш ба як ҷо расида мондааст, магар ин хел ноз карданҳо аз рӯи инсоф аст? ҳа, рост. албатта ба дили модар ин хел нозҳо намеғунҷад. аммо чӣ маъно доштани давоми сухани Мамараҷабро пай бурда, Зебӣ дарҳол саволи дигар дод: чаро бо шинелу борхалта рост ба ин тараф омадед? магар роҳи хонаи амакатонро гум кардед? Мамараҷаб аз ин пурсиши кунҷковонаи Зебӣ қиёфаи ҷиддӣ гирифта ҷавоб дод: ҳа, аз рӯзе ки аз ҷӯйбор баромада рафтам, он роҳро гум кардам. оё шумо инро пештар намедонистед? донам ҳам. боз аз рӯи эҳтиёт пурсидам, ки якбора чӣ хаёлу андешаҳо котибро ба ин аҳд водор карда бошад. биёед монед, коҳи кӯнаро бод надиҳед, муаллима. калла дар тани ману калидаш дар дасти бегунагон гашта будааст, нафаҳмидаам. дар болои ҳамин гап аз пайраҳае ки он ҷо Мамараҷаб аз рӯ ба рӯи Зебӣ баромада буд, Одилсаркор намоён шуд. вай дар китф калан дошт. бари ҷомаи кориаш ба миёнбандаш халонда шуда, шалворпочааш то зону бар зада шуда буд. ӯро пеш аз Мамараҷаб, ки пушташро ба он пайраҳа гардонда меистод, Зебӣ дид ва дарҳол Мамараҷабро хабардор кард. Мамараҷаб ба сӯи Одилсаркор рӯ гардонида буд, ки Одилсаркор қадаммониро тез карда аз 10-15 қадам мудир ё каси дигар гӯён овоз баровард. вақте ки Мамараҷаб ба пешвози Одилсаркор 3-4 қадам ниҳод, Одилсаркор каланро ба замин монда, хандида хандида пеш омад. эҳе,
мамараҷаб ку? Ёдат ба хайр котиб, бале писар, бале гӯён сар то по ӯро аз назар гузаронида бо самимият мулоқот кард. пас аз пурсупосу ҳолпурсӣ Одилсаркор як ба Зебӣ ва як ба Кулбору Болопӯш ва худи Мамараҷаб нигоҳ кард. Зебӣ аз танҳо дар ин ҷо истодани худ ҳиҷолат кашидагӣ бар ин менамуд. Вай ин ҳиҷолати худро рӯпӯш карданӣ шуда гуфт: шумо ҳам ман бар ин дар аввал муаллим гумон кардед. Ҳа, охир чанд вақт боз ки ягон хату хабар намефиристанд, ҳушу хаёламон ба ҳамон шуда мондааст, ҷавоб дод Одилсаркор. Мумкин аст Мамараҷаб аз вай ягон дарак оварда бошад. Не, мутаассифона ман ҳам аз рӯзи ба госпитал рафтанам аз ӯ ҳеҷ хабар надоштам, ҷавоб дод Мамараҷаб. хайр, ҷонаш амон бошад, мудир ҳам ҳамин хел як рӯз не як рӯз даромада меояд. Сухани ҷонаш амон бошад дили Зебиро ба ларза овард. Одилсаркор дар чеҳраи Зебӣ маъюсиро мушоҳида кард ва гапро ба дигар тараф гардонида пурсид: ҳа, коратон тамом шуд, хоҳарам? майдони охирро ҳам калан карда об сар додетон? Зебӣ ба ин пурсиши Одилсаркор ҷавоб дода, барои чӣ кор хона рафта истода, ногоҳ ба Мамараҷаб рӯбарӯ омадани худро гуфту дар охир пурсид: ба ман кор надошта бошед, равам. хатҳои навишташударо бегоҳӣ ман ҳам як бинам, гуфт Одилсаркор. Зебӣ хуб гӯён рафт. дар лаби ҷӯйбор Одилсаркор ва Мамараҷаб танҳо монданд. онҳо дар зери як кабеде, ки ба як тарафи замин соя меафканд, нишаста гуфтугӯ мекарданд. Мамараҷаб ҳамаи шикояту мақсадҳои худро, ки дар мактуби ба номи Зебӣ навиштааш изҳор карда буд, ба Одилсаркор ҳам муфассал гуфта дод. Одилсаркор дар охири сухан чашмони худро бо андешаи амиқ ба дуродур духта гуфт: мирбадал не каждуми таги бурё будаасту худи мо ҳам нафаҳмида гашта будаем. Одилсаркор аз он ки то ин вақт аз рӯ шона аз таг фона зада гаштани мирбадал бармаҳал хабардор нашудааст, асабӣ шуда ба ғазаб меомад. вай дар ҳамин вазъият боз қадре хомӯш истоду баъд ба Мамараҷаб рӯ гардонида гуфт: хуб кардӣ, ки аз баҳри ин хел амаки сиёҳдил гузаштӣ. аз гови шохзан оғили холӣ беҳаст мегӯянд. Одилсаркор боз камтар истода гуфт: мана ин калиди идораи колхоз. мизи худат ҳоло ҳам холӣ. чизу чораатро бурда мону камтар дам гир. метавонӣ аз пагоҳ котибии худатро иҷро кардан гирӣ. мирбадал эҳтимол ҳозир дар ноҳия бошад. то бегоҳ дар ин хусус ба ҳеҷ кас даҳан во накарда ист. не, акои Одил, котибиро монед акнун, гуфт Мамараҷаб. барои чӣ? ин дастони ба қундоқи милтиқ одат карда акнун дастаи каландро ҳам як дошта бинад. Мамараҷаб кафҳои пӯсташ пахташудаи дағарбуғури худро ба ҳам молиш дода гуфт. Одилсаркор ба пои ланги ӯ ишора карда пурсид: охир бо ин аҳвол чӣ хел калан зада метавонӣ? акои Одил, ҳоло ку ин дар фронт одамон бо як даст монда ҷангро давом медоданд. наход ман дар ин майдони кор аз уҳдаи каланзанӣ набароям. хуб, агар аскарӣ ба ту ҳамин қадар азму қувват дода бошад, мо ҳам дучанд зиёд шудани онро талабгорем. ихтиёрат, писар. саломат бошед. гӯён Мамараҷаб кулборашро гирифту аз ҷояш хеста ба роҳ даромад. Одилсаркор то дар байни пахтазор ғоиб шудани Мамараҷаб ӯро бо нигоҳи хушнудӣ гусел мекард. ҳамон рӯзи бегоҳӣ мирбадал аз ноҳия баргашта аз пеши идораи колхоз гузашта рафта истода буд, ки посбони идора ба ӯ аз омадани Мамараҷаб хабар дод ва дар идора будани ӯро гуфт:
мирбадал саросима ба идораи колхоз даромад. дар идора назди мизи хатнависии котиб Мамараҷаб сархам китоб мехонд. чароғи чилуми мудаввар ба рӯи китоб ва ба мӯю пешонаи Мамараҷаб равшанӣ меафканд. Мамараҷаб аз дари идора даромадани мирбадалро пай набурд ва сар аз китоб намебардошт. ба ногоҳ бо овози пурҳаяҷони гирьяолуд номи ӯро гирифтани мирбадал ҳамон замон Мамараҷабро якбора аз курсии нишастааш бархезонд. Мамараҷаб ҷигари ҷонам мирбадал ду дасташро ба ду тараф ёзонида барои оғӯш гирифтани ҷияни худ шитобид. аз ин рӯбаришавии ногаҳонӣ тамоии аъзои бадани Мамараҷабро ларзаи асабонӣ фаро гирифт. чашмонаш ғайритабиӣ медарахшиданд. вай аз ҷояш намеҷунбид. мирбадал аз паҳлӯи миз ба Мамараҷаб наздик шуда буд, ки Мамараҷаб ба сӯи вай дасташро пеш бурда гуфт: аз ҳамон ҷо истода гап занед ҳам мешавад. каси ба дузах тела додашударо боз ба оғӯш гирифтан чӣ ҳоҷат? аз ин гап дастони мирбадал беихтиёр поин фаромаданд. вай чашмонашро ба Мамараҷаб ҳаросон духта, шояд чӣ гуфтани ӯро нафаҳмид, ки боз ба лабҳояш хандаи сохта гирифта гап зад: бечора ҷиянакам, аскарӣ коратро кардааст. не, шумо маро расво карданӣ будед, лекин артиш аз ин маро халос кард, гуфт Мамараҷаб, то рафт рангаш парида. худаш чӣ гап, шакари амак? Мирбадал ҳанӯз ба маънои томи масъала сарфаҳм нарафта мепурсид. бе зиёрату пурсупоз ин пешхезиҳо ба чӣ маънӣ? аз он ки шуморо зиёрат кунам, мунофиқиятонро ошкор кардан савобтар аст. Мамараҷаб ин ҷавобро гуфту аз кисааш махорхакутиро бароварда ба тамоку кашидан шурӯъ кард. ҳай ҳай, аз кӯдакӣ то ба ин сину сол калон карда, ҳоло аз шумо мешунидагимон ҳамин шуд. ин ҳоло аз нӯки хамир фатир, ҷавоб дод Мамараҷаб. мумкин ки ба ҳабсхона ҳам андозед. агар аз шарофати шумо ман ба ҳабсхона меафтодам чӣ? мирбадал аз ин саволе, ки бар зидди саволи ӯ дода шуд, якдам лол шуда монд ва ҳар он ҷинояте, ки дар ҳаққи Мамараҷабу ҳукумати шӯроӣ карда буд, аз фикраш гузашта, ӯро ба воҳима андохтанд. баъд аз ин ӯ боз мулоим, хушомадгӯёна, вале бо нештарзанӣ гап мезад. ҳар коре ки шуд, ҷиянам, гузашту рафт. ба гузашта салавот гуфтанд. умри мондаатон фоида. биёед монед, ҳар кор кардем, ҳардуямон кардем ва онро бояд танҳо ҳардуямон донем. акнун фаҳмидам, ки фоидааш ҳам набудааст. ман ҳар гуноҳе ки кардам ба гардан гирифтам ва онро бо хунам шустам. аз ин хотирҷам бошед. дар симои Мамараҷаб аз ин ҷавоб як ҳисси ифтихормандӣ мебаромад. хайр, ана ҷони амак, мо ҳам дар пеши шумо гуноҳи худро ба гардан гирифта, аз ҷону дил хизмати шумоёнро карда, худамонро сафед мекунем. бо мулоимхунукӣ ва сохтакорӣ гуфт Мирбадал. гуноҳатонро худатон мешӯед ё дигар кас? ман намедонам, ҷавоб дод Мамараҷаб, аз таҳонаш фағонаи дуди махоркаро сар дода. ҳаминро гуфта монам, ки Мамараҷаб дигар ба шумо ҷиян нест ва ман мисли шумо амак надорам. Мирбадал ба курсие, ки рӯ ба рӯи миз дар назди девор меистод, нишаста, нимғурма ҷавоб дод. оббо, ҳамон сафари пойлучи худобехабар охир шуморо ба домаш кашидааст я? хайр, ана худашам дар оқибат бедому дарак шуда рафт. ин ҳақорати Мирбадал дар ҳаққи сафар дар тани Мамараҷаб хуни ориятро ба ҷӯш овард. вай бадтар бадқаҳр шуда гуфт:
номи поки ӯро ба даҳони нопокатон нагиред. вай касест ки маро аз канори чоҳи фалокат, ки ба он ҷо маро шумо кашола карда мебурдед, гардонида гирифт. мирбадал аз ҷавоби Мамараҷаб оташин шуда аз ҷояш хест. гап назада истам аз афташ ин худобехабар ба теппаи сарам баромаданӣ. чӣ муддао дорӣ, оқи падар? муддао якта, ором ҷавоб дод Мамараҷаб. дигар афти шумо бар ин каси ба умри ҷавонам ҷафо кардаро дар ин дунёи равшан намехоҳам бинам. даҳонатро пӯш, ҳаромӣ! бо овози баланд дуғ зад Мирбадал. ба хашм омада ва қамчинеро, ки дар миёнбанди камзулаш халонида шуда буд, ба даст гирифт. набошад аввал бо ҳамин қамчин саратро торс дуним мекунаму баъд ба ҷои мефиристодаат меравам. инро хуб фаҳмида мон. Мамараҷаб ҳам хомӯш намонд. асабонияте, ки баъд аз захмдор шуданаш дучанд шуда буд, тамоми рагу паяшро ба ларзиш оварда, ӯро мисли ин ки ба сари немис ҳамла мекарда бошад, ба сӯи Мирбадал тела дод. вай ҳамон замон аз соқи мӯзааш корди дудамаи немисиро гирифта ба пеши миз гузошту: ин хел бошад, хаскаму ҷаҳон пок. ман аз ҳамон гитлерчиён, ки ту зудтар ба ҳамон ҷоҳо омадани онҳоро умед доштӣ, ба ту савғо ҳам ҳаст. хуни шабушхӯр гӯён ба сӯи Мирбадал ба ҷаҳл пой монд. Мирбадал худро ба тарафи дар қафо гирифта, дусе ҳақорати қабеҳ доду баъд қамчинро ба рӯи Мамараҷаб, ки ба сӯи вай зер карда меомад, ҳаво дода аз дар берун шуд. қамчин аз болои шишаи чароғ рафта ба девор заду камтар хок рехт. Мамараҷаб давида аз қафои ӯ берун баромада буд, ки Мирбадал худро чапағал дода дар оғӯши торикӣ ғоиб шуда рафт. пас аз ба Мирбадал расида натавонистан, Мамараҷаб ба идора баргашт. аз ҳаяҷону асабоният дасту пояш ларзида, лабҳояш мепариданд, дилаш беқарор метапид. дар ҳамон ҳол ӯ болои ҳам се-чор махорка печонида кашида буд, ки ба идора Одилсаркор, раиси колхоз Акои Олим ва раиси деҳшуро Шодмонов даромада омаданд. ҳа, чӣ гап? чаро ин қадар бесаранҷом менамоӣ? рангу қутат паридааст, пурсид Одилсаркор аз Мамараҷаб. Мамараҷаб ҳамаи воқеаи гузаштаро аз сар то охир нақл карду гуфт: бадзод гурехт, набошад ҷо ба ҷо хобонида ҷонашро ба ҷаҳаннам мефиристодаму бо ҳамин боз як немисро куштагӣ бар ин дар савоб мемондам. афсӯс, ки нашуд. ба ҳеҷ ҷо гурехтан наметавонад. дарахти бесамару хушк аз як фарсанг роҳам маълум аст, гуфт Шодмонов нигоҳи маънидор карда ва илова намуд. кайҳо аз қафояш одамон рафтанд.